ассалому алайкум бинандагони азиз. барномаи навбати назаре ба зиндагӣ манзури шумост. мо имрӯз тасмим гирифтем барномаро вобаста ба муносибати хушдоману арӯс таҳия намоем. бо таҳияи ин барнома мо дили касеро ранҷониданӣ нестем, албатта қазоват аз худи шумост. лекин агар каме бошад ҳам мавзӯи барнома барои хушбахтии оила нафъ бахшад, мо худро хеле масрур меҳисобем. моро пайгирӣ кунед. мо гурӯҳи корӣ ба хонаи зани рӯзгордидаву пуртаҷриба сокини шаҳри хуҷанд Баҳринисо Исмонова ташриф овардем. аз лаҳзаи пешвозгирии зан дарк намудем ки дар ҳақиқат меҳмондӯсту хушмуомила аст. холаи Баҳринисо 72 сола мебошад. соҳиби 4 писар ва 4 келин аст. мо оид ба мавзӯи барнома аз ӯ пурсон шудем. давраҳои ҷавониву наварӯсии худро ба ёд овард. 18 сола мане ба шавҳар баромадем. ҳамон омадам ман ҳамин даргоҳ ба ҳамин то банда алакай мане соли 68 бошад мане ин қадар вақтҳо шуда гузашт. қайнобувам бениҳоят заифи ба маънӣ буданд. ҳамин хеле қадри касба меристан ки ҳамчун духтар мана гӯё духтар вай када ҳамин суханои хушрӯй кади. ман ҳамин ҷува ҳамин хел акун унс гирифтам ки хони бувам чӣ хел буд. ин оям ҳамчун модарам мана меҳрубонона чизе каданд. пайдоиши оила аз интихоб сар мешавад. агар хонаро мо месохтагӣ шавем, агар аввал ҷояша интихоб мекунем, куҷо ба хона пӯшида намода кор. оила баям аввал ҳамин интихоб ва хуб мешуд ки вақте ки мо интихоб мекунем ҳамин интихоб ба бештар кор кунем ки мо киро ба хонадони худ арӯс карда мебиёрем ва оё анами арӯсе ки мо интихоб карда истодаем бо оилаи мо, бо маданияту рафтору кирдори оилаи мо тавъаманд аст ё не. ин хеле муҳим аст. чунки агар ки мо аз оилаҳои доро, мисалан оила агар вай бошанд, миёнаҳо бошанд доро келин кунанд, вақте ки аз рӯзҳои аввал мебинанд ҳисси норизогӣ пайдо мешавад. аз ҳамин ҳисси норизогӣ аллакай ба дигар ҳиссиётҳо мубаддал шуда аллакай дар он оила ҷангу ҷанҷол сар мешавад. шӯрбои ман шӯр кариги будам. инҳо чизе мегуфтошанд гӯм инҳа шӯрбо шӯр шуданаш дар кор. ина бинед ҳамин хел хушрӯй карда чизе мекарданд ки акун ҳама гап хурди касанданд. ҳамон хонаву падару модар чӣ хел мекунад баче ҳама моям ҷонома боли фарзандоманда. агар ҳамин хушдоманҳо қадри келин барасанд, агар зиндагӣ ҳамту ҳаёт хушрӯй мегузарад. ягон хушдома ман фикр мекунам ки намехоҳад ки келинаш ҷудо шавад ё ин ки келинаш ба ягон камбудӣ роҳ диҳад. аксарияти мақсади асосии хушдоманҳо аз он иборат аст ки онҳо мехоҳанд ки он чие ки худашон фаъолият мекунанд, кор мекунанд, ҳамин модели ҳамонҳоро келинашон гирад, яъне оянда яке писарашонро дуҳ кунад. инҳоя вайошон мо ёрдамчиҳошон мо инҳои хушрӯй мекардаги бо моҳо месохтаги бо моҳо. яъне хушдоман ҳам то ондаме ки хушдоман мешавад якчанд марҳилаҳоро гузашта баъд хушдоман мешавад. хушдоман аз решаи хуш гирифта шудааст, яъне шахсе ки хушдоман, хушбин, хушрӯзгор, хушкирдор, хушрӯзгор, хушрафтор, яъне ҳамаи сифатҳои беҳтарине ки мо дида метавонем. ман гумон мекунам ки ҳамин хушдоман ба дида метавонем. ҳар як шахс мехоҳад ба хонадони худ арӯси идеалиро биёрад. умед бар он мебандад ки арӯси меомада ҳама кораву шоистаи таҳсин мегардад. аммо дар бисёр маврид интизориҳо қонеъ намешаванд. дар натиҷа нофаҳмиву низоъ сар мезанад. коршиносон мегӯянд бартарафкунандаву танзимгари вазъи номусоид дар оилаи навҷавонон ин хушдоман аст. ҳоли келин шуда омдагитон ба нав думаҳ шудасо аллакай дилакатон хонаи дадои ватана ҷустамон не келин поша. пеш аз он ки арӯс кунем интизориҳои зиёд дорем ки арӯси мо чаққон бошад, пазанда бошад, озода бошад,
лекин мо намегӯем ки мабодо набошад чӣ, чунки ягон шахс идеал нест. албатта ҳар яке мо камбудӣ дорем, дар рафтиями ҳаётамо аз болои камбудиҳои худамоя кор мекуниму бартараф мекунем. ба хона меҳмон омаду наздаш ҳамин меваҳоро гирифта рафта истодааст, инқадар эътибор надод, агар ки пойафзолҳо истодагӣ бошад, агар ҳамна дуруст накарда дарояд, аллакай си норизогӣ хуштоман сар мешавад, мегӯяд опо капам сӯхт, мушоҳида чӣ набудааст арӯси ман. اساسی نقش به خوشدامن باز کردنش در گفت اساسی شوهرم نه اول انمی خوشدامن انمون فرزند به خوشدامن گویم که هی من تو یک دامن پول چقیم کده همین دختره که آوردم همین تو گویا گپای خوشرویزم دلش یا وای کن گوی نگرد اینم همین به راه به درونده میبرد. خوشدامن اگر گویم که وای اون بود وای بود گویم اولکه وای دلش چیزی میشه. برای همین همیشه سخنی خوشرو میبرد و خلاص. وقتی که عروس میشن یک باره آنها سست میشن، چونکه به حیاتی تماما دیگر وارد میشن. حیات اویلوی آنها دیگر بود، این حیاتی که اینها اینجا به کلینشت آمدن تماما دیگر است. این به مثالی آن است که یک اگر گل ما پرورش کنیم در یک جای چقدر وای انکشاف یافته میراد، چونکه یک چند سال باز همونجا بود و یک گرفتیم و به دیگر تو بخچه شنوندیم. اینه بینید که یک بار همین خوشروی شده سبزیده نمیرود که برای وای چی در کار، دقت در کار، افتاب در کار، مهر در کار. با مقصدی همین زندگانی نقص کند، کش پیر شود، کش پیر شود، فرزنددار شود. همین اکن گویا عروس بیام اکن انصافتیت، عروس بیام انصافتیت. فقط اینجا اکن خانای گوییم و وای گوییم اکن در وای هستن. هم تو بی عیب و بی وای نه. همین خیل بعضی ها هستن که هم تو یک نگاهش میفهمید، یک نگاهش میفهمید. من هم تو کند علاقه کارتون میشه. از عروسی که به همین خاندان کلین شده آمده ایستاده است، اعضایان اویله در آنجا هستند، خوشدامن، خسور، قینی، قینسینی و دیگر اعضایان اویله. همه آنها از همین عروسی که یک نفر است به خاندانشان کلین شده میباید امیدواری ها دارند، یعنی بهای امیدواری دارند. لیکن عروسی که به همین خاندان کلین شده میباید هم البته بهای انتظاری دارد. همگامی به همدیگر موافقت نکردن بهای انتظاری علاقه در آنها حسی نارضایتی پیدا می شود و البته من وقتی که در انسان حسی نارضایتی پیدا می شود باید که اینه هم ما برطرف کرده توانیم، یعنی راهی از همه آسان قلای این گفت و شنید بین خوشدامن و عروس می باشد. اگر در خاندان خوشدامن با عروس مناسبتی سازگار داشته باشد، اهل اویله هم در آنجا آرامی و آسودگی اویله دیده می شود. عروس می بیاریم که یک دختر ما شود، یک فرزند ما شود، همسری وفادار لشکر کش پیر شود، فرزنددار شود. پدر و مادری دخترم آخر 18 سال وی تربیه میکنند، میخوانند، میپیشانند، میخورانند. همه هایم میخواهند که گویا یک جای نغز برود، آدمای یک اکن میفهمیدگی برود، نغز زندگی کند. گفته برای همین ایسی نشبه ما قیناها تربیت گری آنها شده، همه های دستگیری کرده، همه گپ کارها یاد داده. خدا ما ذکر گفتن ما در کار بچه. холаи баҳри нисо духтар надорад. ӯ 4 келинашро ҳамчун духтари худаш қабул кардааст. модарона меҳр баставу бо келинҳо меҳрубон мебошад. تو که نور شدی می دستیار میشمی تو من آنده 4 کلینم هیم یا همون کلانیش من لوبه گفتگم میزنم مطلوبه دل را باشه ربا گفتگم میزنم. همین 4 کلینه یکم بار شما نگفتیم. همچون دخترم همین یک وقتی که من همین دیتساد به مربی شده کار میکنم، یک تاش همین دویده رفتگینده همین خیلی اگوجاها دویده هم تو کنم. یک تا دوگانم گفتن که وای مرا آدم کلمه تا این درجه میکنم. این کلین کیم؟ ای وای دیلو جانی من وای کده آخر مهنت کده وای کده همون من گروه آمدم.
البته قدری بها رسیدن در کار. 18 ساله حالا چی نمیدونه. به خاطر بیاریم که خود ما همون سالهایی که عروس شدیم چی کمبودی ها داشتیم، چی کار میکردیم، لیکن اکثریت همین چیز را فراموش میکنند و بعضا حالتهای هم مشاهده میشود که اگر همون سالهای اولی عروسیشان از طرف خوشتومانی خود نسبت آنها زوراوری شده باشد، میخواهند که همین زوراوری نسبت کلین خود روا بینند که این البته نادرست است. در حیات عائله‌داری مناسبت سازی کرده توانستند. مناسبت با عروس همچون دختر قبول کرده و همین آهسته آهسته سخنهای زیبا کردی، سخنهای بزیب کردی و یه تربیه همین گویم نوازش کنیم انا وای مهر پیدا میکند، مهر پیدا میکند که اینقدر اینها نغز بودیان، اینقدر سخنهای خوشروی میگفتیان و یه گنده گویید او کاری میکردیشم جوروبا میپتاد و میماند میگروید. برای همین ماها و همچون مادری خودش رفتار و گفتار کردن مادر گروه. عروس آوردیم و در دیگر که محیط که تربیه شده بود بسیار چیزا رو نمیداند و به او باید که خوشدومان همچون مادر ریجه کاری خودش، عائله داری، طرز مناسبت کردن با اعضایان عائله، طرز پختن خوراک چطور، طرز تیار کردن دیگر و از چه عبارت است باید که همین به عروسی خود فهمانده باشند. албатта васфи хушдоманҳои намунавӣ боиси ибрат аст, аммо чун дар урфият мегӯянд сухан аз забони луқмон хуш аст. аз ин рӯ гуфтаҳои келини калонии холаи баҳринисоро мешунавем. من مادرم هم تو کلینش تو آمده چطور نقص دیدگی من آمدگی من ده اینا من کار کردم به نمیموندن راستی گپ دید ساعت به کار میکردن ساعت که دو و نشال که مینا به کار میکردن و برامده یگان میروم یگان زی میکنم گم نگفته آمده عدستم هوای میگفتن نه کودکدار شدگی من دیم کودکچیم عثمان جان توالت کردم و خانه و گران شده من این همسایه کلینش کردی بازار به فیسانده چق زده بیا و خانه شده زخ شدی می 20 روزه هم نبود و حالی خودشان نگاه کرده همون استودنت بودم خواندگی بودم آمده همین چی و دگانه هم بیانگر در و دسترخانه خوشرو کرده مونده همه پریام کرده خصلت های نقص من با این مادرم جدا فخر میکنم رحمت اینو رحمت مادر جان لم ساعت سال شوید دعای شما که ما زنده لم 120 ببرایید فقط ما در خدمت شما باشیم الهی. در عائله دو یا زیاده عروس باشد نقش خوشتومان باز هم بیشتر شدنش در کار مسئولیت زیادتر می شود چون که هر یک کمبودی هر یک عروس الهیده با خودش کار کرده خوشنامن کوشش کردنش در کار همچون سروری عائله همین اعضایان عائله سرجم کردنده. اگر عائله سالم باشد حتی همین دیوارهای خانه‌تون شما به تسلی میتین. در عائله سالم کس خودش آزاد حس میکند، آرام حس میکند، آسوده حس میکند. لیکن متاسفانه من ببینید در عائله های نااستوار میگوییم در آنجا یا اینکه معمادار میگوییم در آنجا حتی در سری دسترخوان نمیشینند، خیالشون یکدیگرشون رو نبینند یا اینکه خیالشون بعضی حالات میشد که وقتی که کار تمام میشد به خونهشون نرن. لیکن بعضا ما عروسابی هم میگیم که من یک بار خودتون به سوال دید شما چی کار کردید که خوشتومانتون شما جنگ کردن که یک خاطر بیارید اصلا خودش علاقه 50% جواب معین میشد که یکون کاری نادرست کردن یکون چیز خود به خود نمیشد. درس رفته می اومدم استودنت که بودم هم رایهای درس میکنم من رفته ذکر بیام من به این خیلی اثر اینا یگان چیز به مونگی نمیکردند با میگفتن که اگر دیلت زخ شده باشد درس برام روز خانوتون برفته بوده دیده بیام مایلش میگفتن من هیام اینجا اند خاطرت جمع کن گفته من هم خیلی میکردم من حوض کلی خودم بیام هم خیلی мавзӯи имрӯзае ки интихоб намудем хеле фароғ аст ва паҳлӯҳои кушоду нуҳуфта низ дорад.
бо як зани дигар ҳам суҳбат гаштем, ки аз давраҳои ҷавонӣ ёд кард ва аз надоштани хушдоманаш ва танқисӣ дар нақши ӯ таассуф хӯрд. Мавлуда Икромова зани рӯзгордидаву хоксор, меҳнатдӯсту зиндагиоро. бо ҳамсараш Шариф Нурматов 40 сол то ин ҷониб зиндагии хушбахтона доранд. соҳиби 3 фарзанд мебошанд. ӯ мегӯяд хоҳари ҳамсараш ба ӯ чун хушдоман аст ва дар зиндагӣ доштани хушдомани бохират ин хушбахтист. Шаварама Бучашон ва ё Душанбе ҳамна ҳамҷива рафта келин каромдан барои ҳамин ман ва ёя чун қайно медонам. Ман худам Атурсунзода ҳамуҷа мана келинкара овардан инҷива омдан. Хай барои ман Лейна буд ҷои ношинос буд, лекин маъқул шуд. Шаҳри хушро хуштоманам набуд ҳамунҷанда, чунки хуштоманам ба вақт гузаштан. Мо худамо фақат будем зану шавҳар. Мана 3 бачадор шудем, калон карим бачаҳоя. Агар мешудан назарам ба мана нағз медидан якумаш дуюмаш, ки 2 бачаам будагишанда шаварам камтар тобашон нашуд, партута бурафтан ба одам намешуд. Ҳамунҷа Турсунзода хоҳарчавома ҷиғ зада, хоҳарчавом нигоҳ мекардан, ман ба больница медавидам, нигоҳ мекардам. Ҳамин тарафа ба қиинтар мешавад, чунки намедонӣ кива партута бурафтан. Баъзе вақто ёрдам дар кор бачаҳо касал мешавад, ё ягон маслиҳат дар кор, маслиҳат медодагӣ одам. хушбахтиву пойдории оилаҳои ҷавон ин хурсандиву хотири ҷамъи шахсони калонсоли оила бояд бошад. набояд бо ғаразона рафтор намудаву ҳар лаҳза айб ҷуставу онро ифшо намоем. арӯз гӯяд ки писаратон ин хеле кадан гуфтад, бисёр шавҳари худаша назди хуштоман ба сифатҳои бадаша номбар кадан гирад. баъзе хуштоман ҳастанд ки оҳиста оҳиста баръакс арӯси худашона бад мебинанд, лекин баъзе арӯсҳо ҳастанд ки таъриф мекунанд, модарҷон раҳмат ки мана писаратон ҳамин хел шумо меқабавои расонидид, ин хел кадид. ин чиз боз рӯҳбаланд мекунад ва масъулияти хушдоманро боз зиёд мекунад ки нисбати тарбияи писараш таваҷҷӯҳ зоҳир кунад. агар ҳамун писару келин меҳрубон бошану қайнобува агар ғаюрӣ кунад, агар аллакай нерви ваҳо боза мекунад. чува ваҳои ин хел кадан дар кор не. вайҳои гуфтан ки вай якам ту пасанд шуда бурамда ассалом буваҷон гӯяд, баракалло, ин умротон дароз шавад, ин ҳам ту шавитон худаш дуо умдам мегирад. бачаҷон агар вай кунид, агар ваҳо нағз бошд, модара рӯз раш кунану унтукари унтумонди гӯянд, аллакай ҳаёт бенур мебурад. ҳамаш дасти худо монда, ҷаннат дасти худо монда. бачаҷон халал нарасонем. ҳамаҳо чанд қадам меҳрубон бошад, мо хурсанд шавем ва боз меҳрубонтар мешавад. рашки модарона ҳаст мегӯянд аз ҷиҳати равонӣ, лекин барои анамин рашки модаронаро зиёд кардан сабаб кори асосии ҳаминам худи ҷавонҳо ҳам шуда метавонанд. масалан шавҳарашон ягон хӯрокҳои бомазза, ягон маводҳо биёранд, агар пагарӯз омада назди хуштоман ва мо ин хеле хӯрдим, вай мегӯянд ки ин оҳиста оҳиста камтар рашкиваи зиёд мекунад. анами як гапи зарурӣ ва ҳайрон ки вай раш мекунанд, ман надонам ғаюрӣ мекунам, инам бачаи кас, инам охир дадои буваш месӯзад, ин ба нақс вай кардан дар кор гуфтаю. баъзе духтарҳоя ҳамто аз чишмаш мефаҳмид, аз чишмаш ҳамто ваяш мефаҳмид ки вай аниқ хизмат намекунад, хонаш ба накадми унҷаам намекунад. чува вай ирка калон шуд, ҳамин фақат ба ива адат кард. унҷо рафта чӯ мекунад, намекунад. ҳай ин хела бошам. аслан гиридака рашки зиёд ин беморӣ аст, чунки барои ки рашк мекунед? барои писаратон. баръакс хурсандӣ, хушбахтии писару келинатон ин муваффақияти ҳар як падару модар аст. ин аллакай барои падару модар хушбахтӣ аст ки фарзанда пеш аз он ки мана ки арӯса биёрид, агар
орзу мекунед хушноманҳо чизои беҳтарина ягон кас бароишон тӯҳфа кунад ё ҳамон чизои хушрӯтарина арӯи санбар гуфта ҷиҳоз мекунанд ҷамъ мекунанд ки ҳамин беҳтарин чиза ҳамин келини меомадагӣ пӯшад ҳамина ман напӯшам ҳамно пӯшад гуфта ва модоме ки мо имрӯз ҳам мегӯем бояд ки хушбахтии падару модар ин хушбахтии фарзандон аст. пуштомонамам рашк кардагишон не манам ягон учкун рашк накардиям ягон бор якташ ба ё занад ҳам ту занад унту нагуфтиям ҳамин хел ҳӯй бувам ба чой будӣ мегӯяд ки даро мегӯям ки ҳӯй се гуфтоси хаппа какшин вай корша касос шавад мекунад ман ба чо кадаст када анимехелак ман инҳоя ҳам ту фасониша дида пушташ нигоҳ када худоро шукр худо ин қадар ту меҳрубон будӣ барои бандар гуфта дуо мекардам қилиқ кордоришон амодара ҳам изофа ҳамин хел хушрӯ қилиқ мекардам ман дар ҳайрат мондам ки ҳамин хел қайноям будем ман ино қайноям гуфта наметавонам де модар ҳамчи модар ман фахр мекунам ҳаққони ки хайрият ман ҳамин хел модар дор шудиям ҳаққони ман бо пеш аз келин кардана ман гуфтагӣ будам ки буваҷон дуо кунед ки ман илоҳӣ монанди шумо шавам ман шумо келинои чӣ хел вай кардид қабул кардид манам ҳамин хел қабул карда тавонам гуфта ман ино дуо гифтам аввал ки илоҳӣ ман шумо боин шавам чунки ино беҳуда кӯчаҳо ва ҳар хел гапу ҳайде ҳар хел одамо хел гапу хислатҳои бенурашон нест фақат дуо фақат даҳнашонанда дуо ҳаққони илоҳӣ манам ҳамино боин шавам илоҳӣ дуогӯ шавам ҳамино боин хислаташон ҷудо раҳмат ин давлати шумо аст модарҷон аммо бигӯед ки масалан ҳамсари шумо ягон маротиба ягон тӯҳфаи махфӣ аз модар оварда дода буданд ба шумо ягон шириними масалан сони рӯз карда хӯрда будед ё ин ки ба модар дода будед не ман аввал ҳамин вай шудагӣ манда дизе вай ҳомиладор шудагӣ манда овардан самбӯс овардан ёдманда ҳамун вай айбон бимондим мо қитӣ ҳама мо хӯрдим бувам гуфтанд ки ина барид хонатон ба ин шумо хӯрид гуфта дизе ки буда не ҳамроҳ мо ҳама интизомҳое мехӯрдим мо эхе ягон бор хонава алоҳида мана то ҳолие як чиз гирим агар мо ҳамамо мани 4 авсун бошим 4 авсун мо ба ҳамроҳи модарам шита мехӯрем як зодрӯз кунем ягон вай ташкилотамо бошад мехелак бе як диригаҳомо наметавонем мо авсун нам ҳамчу ҳамамо хоҳар боин ман соли 90 келин шуда омдам соли 92 хоҳарама келин када омдем дуюм авсуни ман хоҳарам ҳамамо нағз худо шукр ки ҳамана буваҷонам нағз будиянд худо раҳмати дадом нағз будиянд ки бо хоҳарамам мана бувам доданд мана и ман нағз будиям иҳо ки будиянд маш як диригишкири хоҳар бои ягон ушкун шумо намегӯед ки чизе баъзе мегӯям ки ҳама ина ҷоғаш таспид берим ҳамат инҷо биё мегӯям ҳамин хел меҳрубон якта кор мекардгишад медавад ҳамаш ин як диригишба дастгирӣ мекунад ман ҳамин бахурсам хотирам ҷамъ баъзе ҷоҳо ҳаян ки гӯед ман ҳамин хела ваҳо дучор шудам дидам гӯед ҳам ту хони қайнобувие бенед ани худаш изофа кара мондагӣ вай ҳамомоша бенед вай бо як ошхоначаҳоша бенед ҳама шароита муҳайё кардагӣ бо як гапи ноҷозуда меистам ман гуфтаниям ки гапҳои бакорӣ бекорӣ зада дили келинҳои хунук накунанд келинҳоям ҳамчун модарашон иззат кунанд қайноҳоя мардони хона низ барои мустаҳкамии оила бояд кӯшиш кунанд гуфтанд коршиносони барнома зеро маҳз бо ҳамдастиву якдигарфаҳмӣ метавонад пойдевори оила устувор ва бинои он то фазои меҳру муҳаббат ва самимияту садоқат бирасад писарам як даст ба модара гирад як даст ба зана гирад ҳар дошама баробар меҳрубонӣ кунад ҳар дошама баробар меҳрубонӣ кунад агар тарозуи хел рафта мегирад модарам ба албатта ба умед писар калом мекунад ва духтар дорам ба умед духтар калом мекунад ҳамин ба ҳамин
забон мебозад. нақши ҷавонмард дар оила хай кун рафтори нағз кирдори нағз иззату эҳтиром падару модар ҳамин мана мо манам пеши бувам ба пеши модарам ба иззат мекунем эҳтиром мекунем. вақте ки мен хушдоманд бо шавҳари худ вақте ки онҳо бо ҳамдигар меҳрубон ҳастанд якдигарро ҳурмату эҳтиром мекунанд он вақт келини мо ҳам ҳамин модели хушдомани худро интихоб мекунанд гарчанде ки ба арӯси худашон гӯянд ки писарама эҳтиёт кунед гуфтагӯша кунед ё ин ки ҳурмат кунед гӯно лекин хушдоманд худаш шавҳари худашам эҳтиром накунад он вақт аз арӯс чиро интизор мешаванд хушдоманд ман фикр мекунам ки дар оила чун як ҳабиби ҳозиқ аст ки ҳами бемориҳоя ҳами камбудиҳоя бартараф мекунад агар хушдоманд ҳамин роли худаша нағз иҷро карда тавонад оила ҳам орому осоишта мешавад яъне муносибати арӯс кади хушдоманд нағз бошад дигар аъзоёни оила ҳам осоишта мешавад ин албатта таъсири худаша ба дигар аъзоёни оила ҳам мерасонад лекин хатогии бештари хушдомандҳо аз он иборат аст ки писарашон ба арӯса камбудиҳоша мегӯянд ё ин ки баръакс камбудии арӯсон аз ин иборат аст ки ба шавҳаронашон камбудиҳои хушдоманда мегӯянд ки ин нодуруст аст ҳамин мебел чизе шудааст мебел чизе шудааст чизе шудааст ҳамин биям гап ҳай ё ҳамин мелачи гапҳо то гуҷоҳои одама дилаша хунук мекунад гӯм бовар кунед вай келина таъриф кунед ки вай ҳамин дилаш гарм шуда шумо меҳрубонӣ чӣ кунад ҳамуна моҳо тарбия кардем модар мо барои худо мо мекунем вай кива дар кор фарзанди моҳо фарзанди мана ҳамсари фарзандам ваҳо чанд қадам меҳрубон шавад моҳо гул мешукуфем албатта роли шавҳар низ калон мебошад чунки баъзан ҳолатҳое мешавад ки мо байни модар ва ҳамсар мемонад вай бояд ваи баробар нигоҳ дорад ва ваи мобайни худаша аз даст надода бошад коршиносон бар он назаранд ки муносибати солим байни арӯсу хушдоманд танҳо аз қабули ҳамдигар назари нек нияти пок ва албатта то ҷое меҳру муҳаббат эҳтиром оғоз меёбад то қадри имкон агар хушдомандҳои ҷавон дар оила ҳам роҳбалад ва ҳам кӯмакрасон бошанд арӯсон низ дар навбати худ хушзеҳну рафтору кирдори намунавӣ дошта бошанд бадқасдӣ накунанд албатта фазои зиндагӣ орому осуда хоҳад буд вақтами асабоният аз чӣ мешавад аз ҳисси норозигӣ оғоз мешавад агар мушоҳида кунед агар мисоли оддӣ мана шумо хонатон мекунед ки аз кор монда шуда рафтед хӯрок тайёр аст лекин шумо хонатонба рафтиду хӯрок тайёр нест ин баҳои интизори шумо буд ки хӯрок тайёр аст нашуд аллакай шумо ба ҳисси норозигӣ мешавад вақте ки ҳисси норозигӣ пайдо шуд ва ягон чӣ кади масалан рафтор кади ё ин ки нишонаҳои рӯйтон кади аз чашматон аз қавоқатон нигоҳатон кади шумо ҳамина ифода мекунед ё ин ки суханатон кади ё ин ки дара тақиқа мепӯшед ана аллакай ҳисси норозигӣ пайдо мешавад шумои ҳурмат кара ҳамун чизое мекунад ба вақт мехезад бевақт хоб мерад ваям бачаошай ваям дам гирифтанаш дар кор барои ҳамин назарам ба келину қайно якҷогиша фаҳмиданаш дар кор қайноям ёрдам доданаш дар кор агар ҷудоям тамоман беқувват бошад ман ҳамина мефаҳмам ки агар қайноҳо касал бошад ё ки дасту почакаш кор накунад келин уже ёрдам доданаш дар кор ҳама тарафа нигоҳ карданаш дар кор лекин агар қайно сиҳат саломат бошад агар рӯзи дароз шинад ёрдам натсиҳат худаш касал мешавад одамо аз шиштана касал мешавад парвардгор ду роҳа дода мондааст мова ганда баъдаша дода мондааст некша дода мондааст охир ин ақли худо дод ку ин шарма худо дод ку ин забони гӯёя худо дод ку чӯ ҳамин мо ношукрӣ кунем ягон шуғли дӯстдоштанро набошад он гоҳ сар мешавад аввалин нишонаҳои синоризогӣ ё ин ки муносибат сохта натавонистанд бигзор агар дар хона бошанд кӯдаке тарбия карда ҳисоб бошанд ягон шуғл кади машғул шаванд ҳам барои худашон ҳам барои пеш бурдани
шароити иқтисодии оилашон онҳо кӯмак мерасонанд. вай келин мехонад. охир вай шаб ушку хо рафтанаш дар кор. охир чизе вай ба албатта хушдоман ба котикои тайёр кара истода ҳам мекунаде, хушдоманои ёш мекунаде. ҳоли ҷош биёд баъзе мегӯям кӯй бачаҳон ягон чизотона оватито ман унту кунам унту монам кадам хелаккар мешинам. шумо хап какшинид мана чет карданам унтон бачаҳон ман давиданам дар кор, ман ҷум меданам дар кор. када нами хелак чизе мекунам. ёрдам додан дар кор ёшова. то дастгирӣ накунед вай дуруст намешад. дастгирии шумо кали вай дуруст мешад. хуштоман худаш агар қувваташ бошад чизева худаш намеҷумад, худашам ҷумиданаш дар кор. назари ман ба ман ҳамин хел ой мекунам и ҳамин ба ҳаракат мекунам ки оилаи худам баям ҳамин хел шавад и нисбат ба духтарои ман қайноҳош ҳамин хел рафтор кунанд, ёрдам диҳанд. моям пир шудосим. ҳамин хел вақт шуднаш мумкин ки што ҷумида наметавонӣ. агар нисбат ба келинат ганда рафтор кунӣ, ҳамунҷадаям гуфтанаш мумкин ди этай стар мурда буравад, соф шавам. гуфтанаш мумкин. ҳамин хел рафтор кардану дар кор ки ояндава агар мо худамо ҷумида натавоним, ҳамунҷанда келин шуморо ҳурмат кара нигоҳ мекунад. баъзан хуштоманҳое ҳастанд ки гумон мекунанд ки ман хуштоман ҳастам, ман ҳеҷ кор накунам, гӯё ки ин вазифаи келин аст. мегӯям ин нодуруст аст. шукри худованд ки дастпой дорем, мо бояд ба ӯ кӯмак расонем. хусусан дар рӯзҳои аввале ки мо келин када мебоем, бояд ки мо меҳр кадӣ, навозиш кадӣ, ҳамин хел мо тарбия кунем ки келина ва ҳамин хонаи моро одат кунад. баъзеҳо гумон мекунанд ки ман вақте ки келин будам, ман ҳам ду фарзанда нигоҳ мекардам, ҳам кораи хонаи мекардам. ин гап набояд бошад. баръакс баъзе ҳолатҳое мешавад ки арӯз мисол шаби дароз хоб нарафтагӣ, мо бояд ин ҳолатҳоям ба назар гирем. агар ман хушдоман шудам гуфта нигоҳ карда шидам, ин нодуруст аст. агар ки хушдоман кади арӯз ягон кора ҳардушон ён паҳлӯ ба паҳлӯ истода кор кунанд, меҳрашон боз зиёда аст. ҳамдигар кади меҳрубон шаванд. аз ҳама муҳимаш ман гумон мекунам ки имрӯз агар хушдоман арӯзи худаша дӯст дорад, бисёр масъалаҳо ҳалли худаша меёбад. камбудиҳое ки арӯз мекунад чишми хуштоман он қадар намерасад. муносибатсозӣ карда тавонистанд. арӯзҳоям дили ҳамун хуштомани худашона ёбанд. ягон суханҳои сеҳрнок гӯянд. дар байни мардум ақидае низ вуҷуд дорад ки гӯё хушдоманҳои пештара аз хушдоманҳои ҳозира фарқияте доранд. дар ин маврид низ рӯ меорем ба фикру мулоҳизаҳои коршиносон ва зани рӯзгордида. пештараҳо ба сиёсат буданд, гапҳошона илоҷ кара, хушрӯй кара, вай кара, чизе кара мегифтанд. келинҳо ҷош биёд метарсидананд. ҳамин хела чизе буданд. ҳозир акун тамоман ҳаёт дигар шудагӣ. агар роҳиам қилидан наравид, бо намешад. хушдоманҳои пештара ҳамин территорияи худашона нақс нигоҳ медоштанд. яъне ҳамин ҳудуди ваҳова на келин ворид мешуд, на хушдоман ба ҳамин территорияи арӯз. лекин имрӯзҳо мебинам ки ҳамин чиз аз байн бардошта шудааст. мисоли оддӣ ман шумо мебарам. вақте ки хушдоман ва арӯз ба ягон маросим, ба ягон маърака мерафтанӣ мешаванд, ҳарду як хел либос, як хел ороиш гирифта ба кӯча мебароянд. мисоли оддӣ. вақте ки арӯз нигоҳ мекунад ба хушдомани худ ки ҳарду қариб як хел ҳастанд, ва дар симои хушдоманро ҳамчун дугона мебинад. аллакай аз ҳамин ҷо, аз ҳамин гарчанде ин ба назар нонамоён аст, аз ҳамин оғоз мешавад ки хуштомани худро ҳамчун дугона тасаввур мекунад. камбудӣ баъзе хуштоманҳо аз ин иборат. бале, ба фикри шахси ман ин хато аст. рафтору кирдор, одобу ахлоқи ҳар як арӯз вобаста ба муҳити ба воя расида ва албатта хонаи падару модар мебошад. тарбия аз оила ибтидо мегирад.
кадом хислатҳо боиси ҷанҷоли оилавӣ мешавад. Яъне аз тарафи арӯс агар ки вай тамбалӣ кунад, хабаркашӣ кунад, забонаш яъне муносибатсозӣ карда натавонад, кадом хислатҳои арӯс метавонад оиларо хуб бароҳмонад, яъне вай хушзабон бошад, калимаҳои сеҳрнока истифода барад, чақон бошад. гуфта унҷоба якчанд сифатҳошон пешниҳод кардем, лекин ман гумон мекунам ки имрӯз ҳар як кас ҳаёти худаша метавонад созад, метавонад сӯзад. аз ҳамун арӯсе ки ҳамун хонадон ба келинишда рафтааст, агар мақсад монда равад ки ман хушбахт мешам, албатта хушбахт мешавад. баъзе оилаҳо ҳаст ки ҳамин ҷанҷоли калона ҳамин хеле моҳирона бартараф мекунанд ки гӯё ки ҷанҷоли калон нашуда бошад, ё ин ки баръакс баъзе оилаҳо ночиз ҷанги калон бар ин шуда меравад, ки ин ҳам боз мерасад ба он ки мо чӣ гуна маърифат дорем, чӣ гуна тарбия ёфта истодем ва дар чӣ гуна оила зиндагонӣ карда истодем. баъзе модарҳо ҳастанд, он ту накун, он ту намон, ин буд, вай буд. Не, ҳамна нақс тарбия кардан дар кор. ҳамин рав ҳамаҳо чӣ ки гӯям ҳамна кун, барака меёвӣ гӯям, олам гулистон мешавад. бача ҷон сабр кардан дар кор, мевии сабр ширин аст. ҳар қадар мо тарбияи дуруст дар оила бароҳмонем, оянда мо ниҳоли ҳамин тарбия кардагимое мегирем. Масалан, ҳамин якта дарахта чӣ хел мо тарбия мекунем, шохҳоша бурида меистем, вай ба таваҷҷӯҳ мекунем. Агар фарзанд биям ҳамин хел мо таваҷҷӯҳ кунем, баъд аз вай мо ягон чӣ мегирем. бисёри ҷо ҳамин пушти телефонам ҷангу ҷанҷол мешавад. ҳамин хел барои ҳамин анакнун ҳамин ёшоваям худо инсоф диҳад. ҳам мемонда ане хела кард штан гиран агар баъзе кас нафсаш тиқи мешавад. бача ҷон саломатии якдигара пурсанд. мо гуфта наметавонем ки телефонҳои мобилия мо аз байн бардошта метавонем. Не, баръакс мо метавонем акун тарзи дуруст истифода бурдани телефонҳои мобилиро ба онҳо омӯзонем ки хабарҳои ҳархела наравад. давраҳои пеши ҳозира ки агар муқоиса кунем, агар масалан арӯси хонадон 2 ҳафта ва ё 1 ҳафта ба хонаи модарашон мерафтанд, агар ягон оилаи носозгориҳоша вақте ки баён карда мешаванд, модарашон мегуфтанд ки шуд гапи нағзата биёр, гандата набиёр гуфта. имрӯзҳо яке не, ман гумон мекунам ки саде аз воситаҳои ҷанҷолҳои оилавӣ ин телефонҳои мобилӣ шуда истодааст. яъне модарон пурсида меистанд ки ту чӣ кор кардӣ, барои хӯроки наҳорӣ чӣ хӯрдӣ, шавҳарат мана маошона овардан чӣ кор кардан. яъне ҳамаи маълумотое ки хонаи духтарда мешавад ба хуб пурсида меистанд. лекин бисёре аз онҳо бехабар аз он ки ҳаёти духтарашон ба ворид шуда мемонад, лекин худашон аз ҳамин чиз бехабар мемонанд. гумон мекунанд ки барои духтарашон раҳм хӯрда истоданд, ё ки ҳаёти вая фикр карда истоданд, лекин ин нодуруст. гарчанде ки ҳар рӯз пурсидан гирам барои худи онҳо ҳам одат шуда мемонад. яъне онҳо дахолат мекунанд дар ин ҷо, аллакай онҳо ба оилаи духтарашон кӯмак не хизмати хирсона мекунанд. ҳар қадар маълумота зиёд гирифтан гиранд, ворид шаванд ҳаёти духтари худашон, ба ин таъсири нақс намерасонад. пои ҷанҷолҳои оилавӣ бисёр шудагишам аз ҳамин хабаркашиҳо сар мешавад. аз рӯи мушоҳида ва гуфтаҳои мутахассисон бармеояд ки ҳар инсон барои зиндагии хушбахтона бояд талош варзад, мубориза барад ва роҳи дурустро интихоб намояд. ҳамин суханҳои сеҳрнокади арӯсоям дили хушдомона ба даст биёранд. хушдоманҳоям ҳар қадар хоҳанд ҳамчун духтари худ, келини худ ба келин, ҳамчун келин, ҳамчун хизматгор не, ва ҳам як фарзанди як нафар аст ки хонадони мо бо як орзуи ҳавас кади хонаи мо ба келин мешавад. ақли худо дода гум кардан дар кор не. чунки барои инсон инқадар карамон парвардигор чашмат гирифт бин кале кор фармо. ҳаёт ғанимат, дам ғанимат, одам ғанимат. бача ҷон дар оиладорӣ сабр, таҳаммул бояд пеши худ кунем. ба ғайр аз ин боз як чизи муҳим ҳаст, бахшида тавонистан. хушдоманро ба ҷои модар гӯем, хушдоманро ба ҷои модар гӯем, бо ҷону дили хеш баробар гӯем. андешаи ҳар бешу ками мо дорад,
фикри раҳи пурпечу хами мо дорад. ду модару ду падар моро давлати сар, шукронаи ин давлату ин сар гӯем. бинандагони азиз, ин буд барномаи имрӯзаи назаре ба зиндагӣ ки манзури шумоён гашт. ҳамфикри шахсони бо таҷрибаву рӯзгордида мебошем. ҳеҷ гоҳ ба бу модари ягон оилае газанд нарасад. зиндагии ҳар як хонадон обод ва фазои кошонаҳо беғубор буд. хоҳони он ҳастем ки назари ҳар як шахс ба зиндагӣ гуворову созанда бошад. назари хайрхоҳи худро ба наҷобат ва зебогии зиндагӣ дӯзед. хайр.